дар ҷаласаи идона ки ба муносибати рӯзи энергетико баргузор шуд, намоядагони ширкати барқи тоҷик ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода иштирок намуда, кормандони соҳаро бо иди касбӣ табрик намуданд. қайд карданд ки соҳаи энергетикаи мамлакат яке аз соҳаҳои муҳими хуҷагии халқи кишвар буда, ба истиқлолияти энергетика расидан яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Кормандони шабакаҳои барқи турсунзода низ дар қатори ҳазорон мутахассисони соҳа барои таъмини мунтазами аҳолии минтақа бо нерӯи барқи хушсифат заҳмати шабонарӯзӣ кашида, иди касбии худро бо дастовардҳои баланди меҳнатӣ истиқбол гирифтанд. бо ташаббуси пешвои миллат, заҳмати шабонарӯзии пешвои миллат ба системаи энергетика назари ҷиддӣ доданд ва имрӯз дар қаламрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба энергетика хеле пешрафта истодааст. мо кормандони шабакаҳои барқ Турсунзода барои ноил гаштан ба ин системаи энергетика шабу рӯз заҳмат кашида истодаем. ҷамъоварии саривақтии маблағи истифодаи қувваи барқ аз аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳо яке аз вазифаҳои муҳими кормандони соҳа ба ҳисоб меравад. соли ҷорӣ нозирони фурӯши барқи шабакаҳои барқи Турсунзода тавонистанд нисбати ҳамин давраи соли гузашта ҷамъоварии ҳаққи истифодаи қувваи барқро ба 15-20% зиёдтар таъмин намоянд. дар чорабинӣ намоядагон аз муваффақиятҳои кормандон ва мутахассисони шабакаҳои барқи Турсунзода ва саҳми арзандаашон дар таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар ёдовар гашта, барои заҳматҳои шабонарӯзиашон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. ба кормандони собиқадор ва мутахассисони варзида тӯҳфа ва ифтихорномаҳои роҳбарияти ширкати барқи тоҷик, шабакаҳои барқи Турсунзода ва кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода супорида шуд.